9 декабр президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зимни сафари корӣ ба шаҳри Турсунзода дар маркази шаҳр бинои нави раёсати минтақавӣ агентии назорати давлатии молиявӣ ва мубориза бо коррупсияи ҷумҳурии Тоҷикистон дар гурӯҳи ноҳияҳои водии Ҳиссорро ифтитоҳ намуданд. бинои зебои нав бунёд аз 10 ҳуҷраи корӣ, китобхона, маҷлисгоҳ, ошхона, толори варзишӣ барои пешбурди ҳаёти солим, хонаҳои истиқоматии хизматӣ дуҳуҷрагӣ ва дигар иншооти ёрирасон иборат мебошад. сохтумони бинои нав моҳи январи соли 2024 оғоз гардида, моҳи ноябри соли 2025 дар муҳлати муайян гардида бо сифати баланд ҷавобгӯ ба талаботи муосир бунёд шудааст. боиси ифтихор аст ки имрӯз бо ташаббус ва иштироки беосои президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои маҳбуби миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бинои сеошунаи замонавию барҳаво муҷаҳҳаз бо тамоми шароитҳои лозимаи корӣ барои мо кормандон дар шаҳри Турсунзода ифтитоҳ ва мавриди истифодабарӣ қарор дода шуд ва пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон миддатдории худ ва кормандони шуъбаи агентии назорати давлатии молиявӣ ва мубориза бо коррупсияи ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳру ноҳияҳои водии Ҳиссорро барои фароҳам овардани шароити мусоид ҷиҳати беҳтар намудани шароити корӣ иброз менамоям. ин ҳадияи арзишманди пешвои миллат ба ҷашни 35-мин солгарди истиқлоли давлатӣ ва кормандони агентӣ тақдим гардид, ки боиси сарбаландии мо гардида моро водор месозад, ки бо истифода аз тамоми имкониятҳои мавҷуда, донишу малакаи касбӣ ва меҳнати софдилонаю содиқона сиёсати пешвои миллатро амалӣ намуда масъулияти моро ҷиҳати дар амал татбиқ намудани дастуру супоришҳои сарвари давлат, баланд бардоштани эътимоди аҳолӣ ба мақомоти давлатӣ ва афзоиши самаранокии муқоимат ба коррупсия дучанд мегардонад. иншооти нав тӯҳфаи арзишманди ҳукумати кишвар ба истиқболи сазовори ҷашни бузургу пуршукӯҳи миллӣ 35-солагии истиқлоли давлатӣ арзёбӣ гардид. зимни суҳбат бо масъулин ва кормандони агентии назорати давлатии молиявӣ ва мубориза бо коррупсияи ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳру ноҳияҳои водии Ҳиссор пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон барои тақвияти фаъолият, таъмини амнияти иқтисодӣ ва риояи ҳуқуқу озодиҳои инсон ва шаҳрванд, назорати риояи қонуният, ҳимояи дастовардҳои даврони истиқлолият ва пешгирӣ аз ҷинояту ҷинояткорӣ ба кормандон дастуру тавсияҳо доданд. имрӯз бо иштироки асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бинои нави шуъбаи агентии назорати давлатии молиявӣ ва мубориза бо коррупсияи ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳру ноҳияи водии Ҳиссор ба истифода дода шуд. бинои мазкур бо тарҳу намои нав муҷаҳҳаз бо тамоми таҷҳизоти корӣ таъмин карда шуд. дастгирии ҳукумати кишвар моро водор месозад ки баҳри иҷрои рисолати хеш хубу беҳтар фаъолият намуда фаъолияти худро дар мубориза бо коррупсия тақвият бахшед. таъкид гардид ки кормандони агентӣ бояд вазифаҳои хизматии худро содиқонаву софдилона дар назди ватан ва мардум иҷро намоянд. бояд қайд намуд ки дар замони соҳибистиқлолӣ аз ҷониби ҳукумати кишвар барои кормандони агентӣ дар шаҳру ноҳияҳо иншооти хуштарҳу замонавии хизматӣ ва истиқоматӣ ба истифода дода мешавад. дар ҳамин ҷо пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба 3 оилаи ҷавони кормандони агентии мазкур калиди хонаҳои истиқоматии дуҳуҷрагӣ муҷаҳҳазро тақдим намуданд. тадбири муҳими иҷтимоӣ ки бо супориши пешвои миллат амалӣ гардид барои фаъолияти содиқонаи кормандони агентии назорати давлатии молиявӣ ва мубориза бо коррупсия созгор аст. кормандон ба роҳбари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон барои таваҷҷуҳу ғамхории ҳамешагиашон изҳори сипос намуда таъкид доштанд ки баҳри иҷрои масъулиятҳои касбияшон содиқона ва поквиҷдонона ба ватан ва мардум хизмат менамоянд.